фикру намебошад. Илаза ман бо шумо оид ба як масъалаи муҳим сухан мегӯям. Дӯстони азиз, ҳамаи мо ҳар субҳ ба дастхоб дастурӯи шуста, нонушто карда ба сӯи мактаб равон мешавем. Яъне ҳамаамон толиб илм мебошем. Ҳамин тавр не? Бале, дуруст. Ҳама ҳамсолони якдигарем. Ҳар субҳ дар мактаб якдигарро мебинем. Бо ҳамдигар дӯстем. Як ҷо илму дониш мемӯзем. Манзурам ин аст ки ҳар якамон якдигарро хеле хуб мешиносем. ҳатто аз синфҳои болои ва аз худ хурдтар дӯстони бешумор дорем. Медонем дар мактаб ки бо баҳои хуб мехонанду кимиё на. Аз баъзе масъалаҳо ва проблемаҳои хеш мо бояд бетараф набошем. Дар ҳама ҳолат якдигарро дастгирӣ намоем. Ҳамин тавр не? ҳамсолони азиз, фикр мекунам ки шумо ҳам ба мисли ман озмоишкор ҳастед. Шумо бори аҳамият додаед ки бисёре аз ҳамсолонамон дар даст телефон, планшет, балангушкунак ва дигар ашёҳои ғайримактабиро доранд. Ман фикр мекунам ки ин кирдори дӯстони мо як масъалаи ҷиддиро ба миён меорад. Ин аллакай проблема аст. Дар баъзе ҷуздонҳои ин дӯстони мо ба ҷои ашёҳои хониш чунин лавозимотое ки ба саломатиашон хеле хатар ҷиддӣ дорад дида мешавад. Дар синфхона ба ҷои дарс омӯхтан ба кори планшет машғуланд. Дар занги баромад ба ҷои дам гирифтан бо телефон суҳбат мекунанд. Дар равҳо бо балангушкунак мусиқиҳое ки ба онҳо марбут нест гӯш мекунанд. Бо ин рафторашон онҳо дӯстони атроф бударо аҳамият намедиҳанд. Ба дарсомӯзии омӯзгорон гӯш намекунанд. ҳатто ба суханҳои падару модарашон ҳам аҳамият намедиҳанд. Ин худаш чӣ гап? Боре ба худатон чунин суол додаед? Шумо дарк карда истодаед ки мо то рафт он дӯстону ҳамсолоне ки пештар дар мактаб бо баҳои хубу аъло мехонданд, бо мо дӯстони ҷонӣ буданд, аз даст дода истодаем. Онҳо бо ин баҳона аз мо дур шуда истодаанд. Бо ҳамин сабаб сатҳи донишомӯзӣ ҳам хеле пасрафта истодааст. Дӯстони мо ки ҳамроҳамон набошанд, илм наомӯзанд, дарс нагиранд, пас ояндамон чӣ мешавад? Шумо бори аҳамият додаед, дар ҷуздони баъзе аз онҳо ҳатто як дафтару як қалам ёфт намешавад. Ин худаш чӣ гап? Не дӯстон, ин хел намешавад. Мо бояд сари як масъала оем ва дӯстони азизу меҳрубонамонро аз ин роҳ баргардонем. хуб, ба фикри шумо чӣ кор кунем ки онҳо аз ҳамин таҷҳизотҳои бефоида даст кашанд? Мо ку хуб медонем ки телефону планшет барои саломатии мо зарар дорад. хотира ва биниши чашмонро заиф мегардонад. ҳатто бар зиёд истифода бурдани онҳо умри одамизодро хеле кам мекунад. ҳамсолони азиз, як маслиҳат дорам. биёед ҳама якҷоя бетараф нашуда ҳар якамон дар алоҳидагӣ бо он дӯстоне ки дар мактаб дар даст телефон, планшет, балангушкунак ва дигар ашёҳои ғайримактабӣ доранд, дӯстона суҳбат бикунем. Бо онҳо зарари чунин ашёҳоро фаҳмонида диҳем. Онҳо ки надонанд, бигзор мо дӯстонашон бифаҳмонем. Шояд ки мо ба онҳо хуб фаҳмонида тавонем. Шояд ки зараре ҳам бошад. Онҳоро аз ин амалҳои ношоиста боздорем. биёед ба онҳо бифаҳмонем ки ба ҷои телефону планшет ба худ китоб бихаранд, ба ҷои маблағ гузарондани интернет ба худ қаламу дафтар бихаранд, ба ҷои ба марказҳои бозиҳои интернетӣ ва компютерӣ дохил шудан бигзор ба мактаб омада дарс биомӯзанд, ба китобхона рафта китоб бихонанд, ба марказҳои илмомӯзӣ аъзо шуда барои худ саводи иловагӣ бигиранд. бигзор онҳо дарк кунанд ки ин амалҳо ба онҳо ҳеҷ гоҳ зарар намеорад. баръакс, оянда шахсони солиму бардам ва донишманд ба воя мерасанд. бигзор кӯшиш бикунанд ки он маблағе ки аз волидайн мегиранд барои саводу илмомӯзиашон истифода бибаранд. дӯстон, агар мо ба онҳо як бор не чанд маротиба, яъне то ислоҳ шуданашон ҳар рӯз як маротиба бигӯем, боварӣ дорам ки дӯстонамон ҳатман ислоҳ мешаванд ва баробари мо ва шумо толибилмоне бо ғайрату донишманд хоҳанд шуд.